сайтҳои 18+ ва видеоҳо мавзӯи имрӯзаи мо. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Бо фикр ва нияти нек имрӯз хостам ки як видеои ҷолибро пешкаш шумо гардонам. Шояд пас аз тамошои ин видео баъзе бачаҳои мо аз чунин корҳои зишт дур шаванд. баъзе кӯдакон ба ин ҷо даромада натавонанд, чун мо тӯли 6 сол аст ки телефон мефурӯшем, яъне муштариҳои худамонро медонем ки бо чӣ проблемаҳои телефон рӯбарӯ мешаванд. Инчунин ба ман низ оиди мушкилиҳои телефон зиёд бачаҳо муроҷиат мекунанд ки телефонам шах мешавад, телефони нав гирифтам, заряд хӯрда истодааст. хулоса ман бисёриашро примерно мефаҳмам. Ягон дар рӯи экран бисёр баъзан реклама мебарад, хеле якчанд намудаш мешавад, ҳаст тариқи дигар программо боз мешавад, махсусан баъзе вирусҳо. хулоса аз ин аллакай ман таҷрибаи хело калон дорам ва имрӯз хостам ки як видеои хубро пешкаш шумо гардонам ва як функсияро нишон диҳам ки шумо ҳатман инро дар телефонҳои худ пайваст кунед, чун телефонҳои шумо случайна ба ҳамин хел сайтҳои вирусӣ дохил нашавад ва телефонҳои кӯдакони худро ҳам ҳатман ин функсияро пайваст карда монед. вақте баъзе муштариҳои мо аз мо телефон мегиранд, мо тӯли 6 сол аст телефон мефурӯшем. ина ҳоло як партия телефонҳо овардем, айфонҳои XR дар корпуси 15 Pro 23900 рубл, якчанд намуд рангоаш будааст. инҷа чунин ранг, агар лозим бошад ба тамоми территорияи Россия доставка ҳаст, дар Москва низ сиёҳ кабуд, хулоса якчанд намудаш будааст. барои касоне ки лозим бошад муроҷиат кунед. яъне вақте баъзе бачаҳо телефонҳоро аз мо мегиранд, пас аз 2-3 рӯз муроҷиат мекунанд ки телефонам шах шуда истодааст ё ин ки зарядро мехӯрад. хай мо даъват мекунем ба офис, чунки телефонҳо гарантия дорад. мебиёянд телефонро дар омада мебинӣ ки аз ҳамон рӯзе ки телефонро гирифтагӣ, аз бегаштагӣ то саҳар фақат сайтҳои ҳамхели фаҳшу фоҳиша. ба вай телефон шах нашавад, телефони кӣ шах мешавад, ба вай телефон заряда намедорад, иққад нагрузка додагӣ. баъд аввал мебиёянд додвой телефон вайрона, ин хел баъдан мегирем. албатта дар пеши бачаҳо ё ин ки муштариён бошанд ҳечӣ намегӯем, берун бароварда як бор телефонро мебинем ки ҳамин полни историяш ҳамин хел сайтҳо тоза карда дасташ метем, мебинем ки дигар ин коратро накун. хай ман умедвор ҳастам ки пас аз ин набояд дигар ин корашро кунад ва телефонашро хаб гирифта меравад. чун оиди проблемаи телефонӣ ба ман низ хело бачаҳо муроҷиат мекунанд, бо бисёрашон суҳбат мекунем, баъзе чизҳоро мепартоянд ки дар ҳақиқат аз чунин сайтҳо вирусро гирифтагӣ ҳастанд. чунин сайтҳои фаҳшу фоҳиша ин инкубатори вирусро гӯем ҳам хато намекунем, чунки ҳар як вируси наве ки пайдо мешавад аввал дар ҳамин сайтҳо партофта мешавад ва нафароне ки ба ин сайт медоранд зуд ин вирусро ба телефонашон мегиранд. имрӯз ман як функсияи телефонро барои шумо нишон медиҳам ки шумо инро ҳатман дар телефонҳои кӯдакон, дар телефонҳои худатон пайваст кунед ва то ин ки бо чунин вирусҳо телефонҳои шумо рӯбарӯ нашавад. ин видеоро ҳатман ба ёру дӯстони худ фиристед, то онҳо низ огаҳ бошанд. биёед ман ҳоло телефонро мегирам ва аз рӯи экран барои шумо нишон медиҳам. ба браузер медароем, масалан хромро интихоб мекунем. аз боло 3 нуқта, инҷо ба настройка гузаред, баъдан конфиденсиалност и безопасност дохил мешавем ва инҷо каме поён мефурем ва дар ин пункт гузаред. баъдан аз поён вибор другого поставщика пахш мекунед ва аз инҷо инро пахш карда family, яъне семейни филтр ё ин ки семейни режим интихоб мекунед. пас аз ин агар шумо ягон чизҳои безеб яъне поиск диҳед, нишон намедиҳад, яъне дигар чизро ба шумо пешниҳод мекунад. акнун мо мегузарем ба Яндекс браузер. дар ин ҷо ҳам ба настройкааш медароем ва каме поён мефароем. дар ин ҷо як пункт ҳаст, фильтрация контента для взрослых, пахш мекунед ва аз ин ҷо бошад семейни режимро интихоб кунед. тамом. пас аз ин яъне дигар дар ин ҷо нишон намедиҳад. акнун мо мегузарем ба iPhone. дар настройки iPhone медарем контент менависем. дар ин ҷо меборад контент и конфиденсиалност дохил мешавем ва аз поён ҳам дар ин ҷо боз ба ҳамин функсия дохил мешавем ва инҷо инро гиронед, яъне ҳамин функсияро гиронед. баъди ин ограничения контент дохил мешавем ва инҷо дар ин ҷо веб контент мефароем ва дар ин ҷо ҳам ин пунктро, яъне вебсайт для взрослых гирон кунед. тамом. яъне
дигар кӯдак бошад ё ин ки худатон сулчай назанед, дар поиск ҳеҷ чиз нишон намедиҳад. Ҳатман ин настройкаро дар телефонҳоятон гирон карда монед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Хайр.